Zohid polvon. Saidjamol polvon. Ikkalasini ustiga. Sobiq Panji polvonni 1000 somon puli bor. Halol olishadi, Abdulla aka. Hala kurtaramamışsın. Ay Kulub, ay Komir, ay O'zbekiston, ay Шовалин мани шер Ҳайдарҷон омадай 300 километр мони халқ мурди гӯштини мо шумо мон ҳамаят тамошо кунад. Бумрутон ҳама дайма қифо бигардем. Хейр, чайдамарди диги накунна. Эй, гӯшт палвонлари чайдамарда куроя ки диги мо недием. Ҳамин мардум як кайфият кунад, ҳама бародаро. Ин ҷайрихона чи мардум як кайфият мебарад. Ман ой, ман ами яке аз палвонои шинохтаи ҷумҳурӣ, шери нари Хатлонзамин, беҳтарин палвон то ҳоли арқаи замин да надидай, кам кам дидай. Ҳайдар палвони шуғной, ховолин не, шуғной. Ҷои ёди нами нами тубокини хок куҷо шуд. Хушам тиллоие, мана марҳамат беҳтарин палвони ҷумҳурие. Не, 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 не. Анами худут намеши. Kotar. Не, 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 не. Худут зурию иду намеши. Рутусёни худу ҷуо. Не, ҳоли бе. Анами ки меояд? Ма палвонора бародаро. Палвонора мешносум. Ҳоли аст. Биёи ки дигар. Не, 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 акл весони майда тамом гуфтед. Манами Ҳайдар ре бародаро. Палвони тасодуфан набирояд. Мо мешносем. Ҳайдарҷон манами хеле чӣ намо? Киян ман эй? Азиз куҷо най? Азиз! Барои Азиз изи биё. Азиз бо тахаллуси Азизи Сиёҳ, чорни пантера, шери нари Хатлон. Як ҷои гуфтани гап нест палвон. И хеле бугӯям, мо ҳама хоҳи мардуми ба нанги номуси Бишкек мегӯям. И байни ёди хешторӣ нест. Азиз, чем нағма нако. Ҳая ҷо омде ҳама бародарем. Оташ намега. Хай аку гуфти на устод гуфт ки маҷбур оташ ки розӣ набоша. Ҳақназар ино биём ду палвон худу бибирад. Ҳақназар хеле чайда майда меояд. Дел пирая дел до ҳоли ман эй маърака холӣ нашава бародаро. Ӯзбекистони дуо гирифт ё не? Ӯзбекистони гирифта сай. Давай. Не, охи вазмои ёд, ман бумурум. Вазмои ёд, э, мардум вазмои ёд интереси нестай. Э, бародар, дар ту ҷонум палвон ха Ҳайдар қити бигай босе боши. Э, бародар, худут гӯш кун, маъракаро гуфтем вазмои калон. Ин палвони хуб айде ки амвес ёд тамом шидоки. Мардум ду уже интереси нестай. Мо мардум мегирад. Ана меша. Довар ку гӯя ки айнав чӣ ку ака? Банавис, рисмо палвони шинохтаи не, ҳамин бачаҳо ҳамин ҷангалду шерам рӯба ё шерам ба ҳамин айдурам до медиҳам. Главный устод, главный ёда алнос дар кораш. Устод, ҳамин мо эй, 25 сол ки палвон мени гӯш кун, эй мардум. 25 сол ки мен ака хулосо. Диди палвон, ҳамин палвон фақат бойшам пулу наз мебинад, дар тухму ҷону камбағал шав. Ҳамин айнос туғри биёй мегир. Якумуш палвоно бой нестанд. Ҳамин айнос туғри биёй гирифтан мегирам. Байни Дадахону Нурилло чӣ мемонед? $100 як 500 сомон бухча. Ин ҳами хело. Ҳайдар хушбаҳоном шери нари шуғлов шери нари восиягири зад. Ҳалол. Мана шуғл ана палвони хел. Ҳайдарҷон хуш омадӣ. Нури дида тоҷи сар. Нурилло ҷон. Эй, ака. Эй, ҳамиёни шерин амҷош дуо бите. Байни Дадахону Нурилло $100 я бухти панҷхуро. Ҳол бо мебинам ири мардуми ба нанги номузи яъне агар камтар як ширин кунад, яъне бор трик бохта. Аки не, гӯштини корамуз. Гӯштини корамуз. Нурилло ҷон, дуо кун. Худо ҳартони қуввате. Хай аки ҷура, ягам мегум да. Хай даст ҳам биғалти.